Ва ҳамкорони мо низ дар ин тантана иштирок доранд ва мо инак имкон дорем, ки мустақиман бо онҳо пайваст шавем. Хуб, ҳамкорон, мегуфтед, ки ин лаҳзаҳо боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе чӣ фазо дорад ва тантанаҳои ҷашни Сада чӣ гуна аст? Ташаккур, ҳамкорон. Сада ҷашни мулуки номдор аст, зи Фаридуну зи Ҷам ёдгор аст. Ин лаҳзаҳо дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии пойтахт ҷашни Сада бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардида истодааст. Аз субҳи барвақт шумораи зиёди сокинону кишоварзон вориди ин ҷо мешаванд ва ҳамин лаҳзаҳое, ки мо дар пахши мустақими телевизионӣ қарор дорем, тариқи ду автобуси дуқабата аз майдони Дӯстии пойтахт шумораи зиёди намояндагони корпусҳои дипломатӣ, рӯзноманигорони дохиливу хориҷӣ ва дигар қишрҳои ҷомеа вориди ин ҷо гардида истоданд. Ҳамчунин дар ду шафати боғ кишоварзони мамлакат заҳмати худро ба намоиш гузоштанд. Лозим ба зикри хос аст, ки тӯли 3 сол аст, ки ин ҷашн ба мероси фарҳангии ҷаҳонии ЮНЕСКО шомил аст ва дар саросари мамлакат бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. Ин ҷашнҳои бостонӣ бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат ва ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳё гардиданд. Ва ин лаҳзаҳо доир ба ин ҷашни таърихӣ ва эҳёи дубораи он дар замони соҳибистиқлолӣ ва таъриху пайдоиши Садаи бостонӣ мусоҳибе, ки дар паҳлӯи мо қарор доранд, гузориши худро идома хоҳем дод. Қаблан худро барои бинандагони мо муаррифӣ кунед. Давлатҷон Комилзода, академики Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон. Сада яке аз ҷашнҳои бошукӯҳ, бостонӣ ва суннатии миллати мо мебошад ва шумо чӣ хел қайд кардед, дар даврони истиқлолият аз нав эҳё гардида, дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ бошукӯҳ қайд карда мешавад ва чун анъана имрӯз дар пойтахти ҷумҳурии мо дар боғи ба номи Фирдавсӣ мана бо ҳам ҷамъ шуда қайд карда истодем. Фирдавсии бузург дар Шоҳномаи безаволаш пайдоиши ҷашни Садаро ба кашфи оташ аз тарафи шоҳ ба пайдоиши оташ вобаста кардааст. Бинобар ин расму оинҳои асосии ҷашни Сада ин аз афрӯхтани гулханҳои хурди калон сар мешавад ва мардум дар гирди ин гулханҳо ҷамъ омада, бо гузарондани чорабиниҳои фарҳангию варзишӣ бо ҳам мегузаронанд. Ғояи асосӣ ва моҳияти ҷашни Сада ин пирӯзии гармӣ ба сармо, пирӯзии равшанӣ бар торикӣ, пирӯзии некӣ бар бадӣ ва арҷ гузоштан ба равшанию меҳру оқибату ҳамбастагӣ мебошад. Сада ҳамчун муждаи баҳор, муждаи Наврӯз кишоварзонро ҳушдор мекунад, ки онҳо вазифаҳои корҳои мавсимии худро сари вақт иҷро кунанд. Дар ин вақт деҳқонон тухмҳои хушрӯятро ҷамъ карда, заминро шудгор карда, яхоб дода, заҳбурҳоро тоза карда, барои кишти баҳорӣ омода мекунанд. Дар боғҳо бошад, корҳо оид ба шохабурӣ, ба шакл дарорӣ, мубориза бо касалиҳо ва дастрас намудани ниҳолҳо барои бунёди боғҳои анъанавию интенсивӣ корҳо иҷро карда мешавад. Чорводорон низ дар ин айём як заҳматҳои худро доранд. Азбаски фасли зимистон аст, барои гирифтани маҳсулоти бештар онҳо ғизои чорворо беҳтар мекунанд, чорабиниҳои зооветеринариро мегузаронанд ва барои гирифтани насли солими гӯсфандон, ки ҳоло тӯл сар шудааст, корҳоро иҷро мекунанд. Албатта, ҳар як ҷашн барои ҷашн нест. Чӣ хел Президенти мамлакат қайд кардааст, ҷашнро мо бояд дастовардҳои беҳтарин пеш истиқбол кунем ва нақшаҳоро барои оянда, барои беҳтар кардани фаъолият мо замина гузорем. Хурсандиовар аст, ки соли гузашта ҷашни Сада ба мамлакати мо бо қадами нек даромад ва кишоварзон дастовардҳои хуб гирифта, бозори истеъмолиро фаровон карданд. Ва Президенти мамлакат дар паёми навбатишон ба ҳама кишоварзон, хоҷагидорон, он касҳое, ки ба кишоварзӣ вобаста аст, миннатдории худро баён карданд. Мо боварӣ дорем, ки ҷашни Садаи имсола ҳам бо нек қадам мегузарад. Мана, боду ҳавои хуб омадааст барои кишоварзон ва ҳосили баланди кишоварзон боз ҳам барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳиссагузорӣ мекунад. Мо орзу мекунем, ки гармии нур аз гулханҳои ҷашни Сада дар мамлакати мо танинандоз бошад ва хонадони ҳар яки мардуми мо даромада, барои беҳтар шудани ҳаёти онҳо, зиндагии онҳо мусоидат намояд. Устод, мехостам дар бораи таҷлили ин ҷашни бостонӣ қабл аз замони соҳибистиқлолӣ ва эҳёи дубораи он, шаҳомати он дар замони соҳибистиқлолӣ каме мегуфтед. Албатта, ҷашни Сада дар давраи Сомониён бисёр ҳам дар арсаи давлатӣ, чӣ хел ки ҳозир мегузарам, гузаронда мешуд, лекин бо истилои арабу муғулҳо онҳо коҳиш ёфтанд ва онҳо шукрона, ки дар ҳудуди оилаҳо, ҷамоатҳо монда, то ба мо расидааст. Мо имрӯз шукр мекунем, ки имрӯз ин ҷашнҳои мо бо дастгирии Президент, бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр бо шаҳомат мегузарад ва фарҳанги моро барои ҷаҳониён мо маърифӣ мекунем. Ин барои тарбияи ҷавонон бисёр моҳияти калон дорад. Устод, бори дигар шуморо низ бо ин ҷашни бостонӣ табрик мекунем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои чунин як мусоҳибаи хос дар пахши мустақими мо. Раҳмат. Саломат бошед. Дар воқеъ, бинандагони гиромӣ, ин ҷашн сол то сол шаҳомати худро зиёд мекунад ва нуфузу шаҳомати Сада марзҳоро убур карда, то рафт ҷуғрофияи он бештар мегардад. Ва ҳамин лаҳзаҳое, ки мо дар пахши мустақим қарор дорем, ҳайати роҳбарикунанда, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор таҳти роҳбарии муовини сарвазири мамлакат вориди ин ҷашнгоҳ шуда истоданд ва аз гӯшаҳои ташкилнамудаи кишоварзони мамлакат дидан хоҳанд кард. Ва ҳамзамон бояд ёдовар шуд, ки баъд аз анҷоми тамошо ва намоиши ин ҷашн, ҳамчунин барномаи фарҳангиву фароғатӣ барои сокинону меҳмонони пойтахт дар назар дошта шудааст. Ҳамзамон аз ҷониби Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо он кишоварзоне, ки аз сада то сада дастовардҳои зиёдро соҳиб шуданд ва ба комёбиҳои назаррас ноил гардиданд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. Дар воқеъ, таи чанд соли охир ҷашнҳои миллии мо бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва ташаббусҳои бевоситаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳё гардида, дар баробари Меҳргону Наврӯз Сада низ мақоми баландро соҳиб гардид ва таи 3 соли охир дар сатҳи воқеан ҳам баланд таҷлил мегардад. Ва гурӯҳи эҷодии Муассисаи давлатии телевизиони «Ҷаҳоннамо» ин лаҳзаҳо дар ин ҷашнгоҳ қарор дорад ва бо истифода аз имконоти техникӣ дар нашрҳои баъдӣ низ маълумоти муфассал оид ба таҷлили ҷашни Сада манзур хоҳад кард. Ҳамкорон.